салому алайкум бародарои азиз. Мо чӣ хеле ки дар ҳамун аввали барномаи аввалӣ гуфта будем, яке аз мақсадҳои мо ҳамин муаррифӣ кардани санъати асил мебошад. дар бисёр мавридҳо бовар кунед, хай хубанд, бисёр ҳофизон нағз ҳастанд, лекин бисёр ҳофизоне ҳастанд ки хай аку худатон фаҳмидед. Мақсад ана имрӯз як ҳамкорӣ кардем бо як шахси обрӯманд, бо ҳофизи шинохти Авлочи Фаранг, корманди филармонии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, зодаи диёри Реват аз водии Зарафшон ҳастанд. чеҳраи шинохтаи бисёр мардуми ҳамин водии Зарафшон, борбади бадалиён мебошанд. ман медонед вақте ки сурудои ин шахсро гӯш кардам, як илҳоми тоза гирифтам, ба худам як кайфият бурдам. ман хостам ҳамун ҳиссиёте ки ман доштам шумо ҳам бинеду шумо ҳам гӯш кунед. мо имрӯз иқтидом гирифтем ки бо борбади бадалиён як барнома таҳия кунем бо овози зинда. оҳиста оҳиста худо хоҳад мана бо ҳамкорӣ мекунем, клип ҳам месозем, бо дигару дигар наворҳо ҳам мегирем. хеле хуш омадед ба барнома. ташаккури зиёд. чӣ гуфтанӣ доред? ҳолашин ки ташаккур мекунам ба шумо бародари азиз Умедҷон ки чунин иқдомҳое пеш мегиред ва ба тамошобинон инро гуфтаниам ки ҳастанд нафаре ки мақсад хоҳиш мекунанд бо овози зинда суруд хондан ва ҳоли ин роликҳоро мепартоӣ дар ин канал бо менависанд дар поён мақсад хулосаи худе ки бисёриам хеле ман дар чи ютуб тамошо мекунам, дар поёнаш менависанд ин фонограмма хонда истодааст ё овоз зинда хондан наметавонад. ва ман гуфтаниам ки агар кадом суруде ки хоҳиш доранд дар жанри шашмақом, дар жанри эстрада, ман кӯшиш мекунам ки баҳри онҳо бо овоз зинда пешкаш намоям. ва агар сурудҳои мо маъқул шуд, мо миннатдор. агар рафту маъқул нашуд, беҳудагӯӣ, беҳуданависӣ накунад. акун мо кора нав сар карда истодем. агар имконият бошад, хай хулосаи худ камбудиҳо бошад, агар гап занад. албатта кор бе камбудӣ намешавад. охир мо камбудиҳои худро ислоҳ карда дар оянда акун шахс дар як зина, якум зини садома қадам монда наметавонад. албатта зиндагӣ ҳам ин аст, корам не. ҳар як кор вақте ки сар карда якум зини зина ба зина биронда меравад инсон. албатта ҳай иншоалло мо нав сар кардем, худо хоҳад охирташ нағз мешад, тамошобинони мо зиёд мешад. вақте ки ман бо гурӯҳи Умед Видео ҳамсӯҳбат шудам ва таклиф карданд мо ба ҳамин канал ҳамкорӣ кунем бо ин гурӯҳ, ба хулосае омадам ки бо шумо ҳамкорӣ кунам. яъне ҳамин коре ки мо имрӯз карда истодем, ҳамин чиз ба манфиати мардуми мо аст. лозим аст ки ҳамин корро имрӯз мо кунем ва худо хоҳад корро сар карем, иншоалло оқибат нағз мешавад. ташаккури зиёд. суруде ки якум месарем ҳайф аст гуфтедам. саломи дӯстӣ кардан ба марди раҳгузар ҳайф аст. дар ҳақиқат бародари азиз, бисёр чиз ба бисёр нафарон ҳайф аст. меҳнат мекунед, ҳайф аст. хизмат мекунед, ҳайф аст. як нағзӣ мекунед, ҳайф аст. ба ҳамин хотир мо шурӯъ кардем ҳамин сурудро дар якум барнома ҷой диҳем. ҳайф аст. гӯш мекунем. کردم و مردی رهگذر حیف است. سلامی دوستی کردم و مردی رهگذر حیف است. طریقی علم آموختم و شخصی گوش کر حیف است. تو علم و فضل آموزی به مثلی شمس تبریزی بدانا صحبت انگیزی بنادان چشم سر حیف است. بدانا صحبت انگیزی بنادان چشم سر حیف است.
مهمان خانت آید طعام و عزتش باید چو مهمان خانت آید طعام و عزتش باید چو غیر ناخلف آید و سوی او نظر حیف است چو غیر ناخلف آید به سوی او نظر حیف است تو هستی صاحب ادراک به انجیر و انار و ناک به هر درختی میمناک زدن زخمی تبر حیف است کریم دیوانه حیرانم به زیری ظلم و یکسانم کریم دیوانه حیرانم به زیری ظلم و یکسانم به هر جای همی خوانم لجامی زر بخر حیف است به هر جای همی خوانم لجامی زر بخر حیف است. تشکر زیاد. زنده باشد، سلامت باشد. برادرای عزیز، نوارهای نو به نو را انتظار شوید. یگان نمود، یگان در یگان موضوع اگر سرود گوش کردن میخواهید، یگان خواهشی دیگر دارید، عموما ما تمام خواهش شما رو اجرا میکنیم. فقط یک چیز رو درست درک کنید که اگر خواهش ها زیاد شوند، هر گونه باشند، همه اون رو در برنامه جای دادن مشکل است. ما خودمون از نظر میگذاریم. خدا خواهد اول خدا و آخر خدا خواستهش دل شما رو برآورده میگردونیم. تشکر زیاد برادر عزیز. قربت بدنیام در خدمت خلق هستم.